Дуруди пур аз меҳру муҳаббати моро бипазиред, дӯстон ва мухлисони сомонаи Фараҳноз Лайф. Медонам, ки муддати дароз аст барномаҳои маро пазмон шудед ва чандин маротиба дар сомонаҳои иҷтимоӣ ман навистед, ки чаро барнома намекунед, ва ман имрӯз хостам, ки дубора шурӯъ кунам барномаро ба хотири шумо, ба хотири болидахотираи шумо, ва аввалин қаҳрамони барномаи худро даъват намудам, Назокат Ашруваро, ки бо номи Нозанин мешиносанаш. Бовар мекунед, дӯстони азиз, ана ҳамин апае, ки шумо дар назди ман мебинед, ҳамагон мешиносанд, махсусан нафароне, ки имконияташон маҳдуд аст, нафароне, ки ятими кул ҳастанд, ятим ҳастанд. Ин қадар дӯсташ медоранд, ки ҳамаи мо қариб модараш мехонем. Агар фарзандони худашон ҳамагӣ чор нафар бошанд, як садта фарзандхони дигар доранд. Хушомадед мегӯям шуморо ба барнома. Саломат бошед, хоҳарҷони азиз. Як бор дигар арзи сипос барои ба барномаи шумо даъват шуданам. Ба ҳама тамошобинони канали шумо як бор дигар миннатдории худамро мерасонам, ки пешниҳод карданд, ки маро ба барнома даъват кунед. Ба ҳама тинҷӣ, амонӣ ва шукргузории ин неъматҳои додаи Аллоҳро мехоҳам. Ташаккури зиёд. Намехоҳам дӯстонро зиқ кунам. Аввалин саволе, ки ман шуморо медиҳам: чаро тарки Тоҷикистон кардани ҳастед, сафар доред? Рости гап, ман сафар дорам, хоҳарҷон, лекин ман ҳеҷ гоҳ Тоҷикистонро тарк карданӣ нестам, барое ки ватани ман ин пораи қалби ман аст. Ман сафар дорам ба назди фарзандонам, ба назди набирачаи дусту якам. Аллакай 10 моҳа шуд. Ман вайро як бор вақти тавлид дида будам, бениҳоят пазмонашон шудам. Ба меҳмонӣ меравам. Боз, иншолло, ки бо таби болидаву бо асабҳои ором боз ба назди шумо бармегардам. Чӣ қадар муддат? Акун чӣ қадаре ки ман аз набирачаам сер шавам, мумкин як ҳафта, мумкин як моҳ. Зиндаву саломат бошед. Хостам ана ҳамин сарчашмае, ки шуморо овардед ҳам ба блогерӣ ва ҳам ба нақш офардан дар филмҳо ва ҳам аз ҳама коре, ки мушкил аст, албатта, ин хайр кардан, ки ҳар касам аз ӯҳдааш намебарояд, барои ташкил кардану он қадар кӯдакҳоро ҷамъ оварӣ кардан, дили онҳоро шод карданам ҳар касам наметавонад. Ва чӣ гуна сарчашма ёфт ҳамаи ана ҳамин як якбора, ки шуморо мардум ҳам аз рӯи актрисагӣ мешиносанд ва ҳам аз рӯи блогер ва ҳам аз рӯи зиёдтар аз рӯи ана ҳамин корҳои хайр? Ташаккури зиёд, хоҳарам. Сарчашмаи шурӯъ кардани ман ба кори хайр, ба кошонаи ман як духтарак омад, камтар маъюбият дошт, аз оилаи камбизоат буданд. Вай арӯс мешуд, бисёр хоҳиш дошт, дар рӯзи тӯяш зебо бошад, лекин имконияташ набуд. Мо, албатта, ки вайро таклиф кардем, пироҳани зебо тақдим кардем, ороиш додем. Тӯяш нағз гузашт, зиндагонияш хуб гузашт. Ҳоло, бовар кунед, ягон як моҳ пеш ба ман навист, аллакай соҳиби ду фарзанди дӯстрӯй аст, зиндагиаш беҳтарин. Аз ҳамин ҷо дили ман ба ҳамин кор зиёдтар майл пайдо кард. Бисёртар хостам ба одамо, вақте чеҳраи онҳоро баъд аз ороишу баъд аз самимият, бо самимият чӣ хел ба ман раҳмат мегуфтанд, дидам, ман хостам, ки ин корро давом диҳам. Вақте ки ин корро давом додаму дар байни ин кор мо роликҳои тарбиявӣ мегирифтем ҳамроҳи Рустам, ҳамроҳи дигар блогерро, ҳамин хел маро таклиф мекарданд, аз уҳдаи нақшофариам баромадам, роли модарро бозидам, роли хуштоманро бозидам. Халқ бениҳоят хуб маро пазируфтанд, ба онҳо маъқул шуд. Аз ҳамин ҷо даъват аз тарафи блогерону аз тарафи шиносҳоям бисёр пайдо шуд. Ба ҳамин кор рӯй овардам. Як хел вақт, вақте ки як кор, вақте ки кори хайра мемонӣ, тарафи хубашам ҳаст, лекин одамон бисёр маъюбонро мебинанд, чашмои гирёнро мебинанд, инам камтарак озурдаҳол мешаванд. Дар байн буд ягон ролики нағзи, хуби, шуху хандаовар ки монем, боз табашон болида мешавад. Аз ҳамин сабаб онҳо бисёртар: «Апаҷон, ягон роли хуб бозед, мо ин қадар шуморо мебинем, аз уҳдаи ролҳои хандаовар мебароед». Иншолло, ки дар оянда боз нақшофарӣ якчандта вайҳо ҳаст. Чӣ гуна анамон ташкил мекунад зиёда аз 100 нафар кӯдак, 150 нафар кӯдак? Чӣ гуна онҳоро, ҳамаи онҳоро шумо ҷамъ мекунед? Ташаккури зиёд, хоҳарам. Ин саволро бисёр кас ба ман дод. Ба як савол як якбора мехоҳам ҷавоб диҳам. Зиёда аз 220 нафар оила дар рӯи хати ман ҳастанд: маъюбон. оилаҳои камбизоат, оилаҳое ки паноҳи худашонро гум карданд, оилаҳое ки сарвари хонаашон нест, ятими куланд. Ҳамаи онҳоро ман рӯйнавис дорам. Кадом вақте ки маърака чорабинӣ мешавад, ба онҳо занг зада як рӯз, ду рӯз пеш онҳоро огоҳ мекунам. Агар аз район бошанд, аз ягон минтақаҳои камтар дурдаст бошанд, ба онҳо хабардор мекунам, ки шумо фалон рӯз омада, масалан, дар консерти хайриявии мо иштирок кунед, омада базми моро тамошо кунед. Кадом вақте ки кадомашон вақт дошта бошад, ба ман занг мезананд, албатта розӣ мешаванд омада. Мана ин рӯз зиёда аз 110 нафар будам аз тарафҳои шаҳри Нав, Турсунзода, аз Ёвон, аз Варзоб, аз ноҳияи тобеи марказ. Бениҳоят кӯдакони бисёр омаданд. Табашон чунон болида шуд, ки ман, бовар кунед, як 4 килои дигар гӯшт гирифтам. Бале, зиёдашон шуморо он қадар дӯст медоранд, ки агар набинанд, ҳатто гиряам мекунанд. Ин қадар меҳру муҳаббате ки ба шумо бастанд. Ҳаст дар ҳамин роҳ ки пушаймон шуда бошад, зеро ки ҳаст суханҳое ки барои шумо таъсир мерасонанд. Ягон сухане буд, ки то ҳол шумо он қадар сахт зада бошад, ки гуфта бошад, ки дигар ҳамин корро намекунам? Ва ҳаст ҳолатое ки ба мо пеш аз ки ман шуморо ба барнома даъват кунам, якчанд саволҳоро ман хондум, баъдан шуморо даъват кардам, гуфтанд, ки агар фоидааш нарасад, намекунад. Ман гуфтам, ки ин кори хайр аст, ҳар касе ки кори хайра мекунад, дар назди худованд ин хайр ҳисоб мехӯрад. Гуфтанд, ки агар аксари худаш намекунад. Ва ҳамин хотир ман хостам, ки ҳамин савола шумо тиям, шумо дар байни мухлисон ҳамира ҷавоб гардонед, ки ҳар касам наметавонад дили як касро шод гардонад, ҳар касам наметавонад, ки бо маъюб бинишинаду дарди дил кунад, яъне ки нафаре ки имконияти маҳдуд доранд, дилашон нозук аст ва шуморо ин қадар самимӣ қабул карданду бо шумо мисли модар суҳбат мекунанд. Фикр мекунам, ки ин ба ҳар кас муяссарам намегардад. Чӣ гуна аст ҳамин ҳолато? Бовар кунед, дар бораи фоида, фоидааш ҳаст. Рост мегӯянд, яхело медонед, чӣ хеле фоида? Фоидаи дили ҳамонҳоро то дараҷае шод кардан, ки онҳо бисёрашон ба модари худ гӯш намекунанд. Модаронашон ба мо занг мезананд: «Нозанинҷон, писарам қаҳр кардааст, як бор овозата барор». Гӯшакро мегирам: «Ҷони апа, Саидҷони апа, пагоҳ апат мебиёяд. Бачаҷон, модаратро гӯш кун, ман ҳатман омада ба ту чӣ биёрам?» Анамин қадараш бас. Фоидаи ман анамин, хоҳарҷон. Фоидаи молӣ ман ба дар кор нест. Ман дар дунё, дар ин замон, худо ба шукр, ҳеҷ кас гушна нест. Ҳар як хона ба як луқма нону як хӯроки гарм дар ҳама хона ҳаст. Шукронаи тинҷии ватанамон, шукронаи падари бузурги мо. Дунё беҳад тинҷ аст, ҳеҷ кас на гадо аст, на ташна аст, на гушна. Ҳамин фоидаи ҳамин корро ман фақат дар хурсандӣ, дар дуои неки падару модарон. То ҳатто шумо худатон чанд бор дидед, ки модарони онҳо дастои манро буса мекунанд. Ман шарм мекунам ва ё мегӯям, ки ту як лаҳзаам бошад, он қадар писару духтарони моро шод мегардонӣ, ки як ҳафта онҳо дар хона бо болу пари паррандавор мепаранд, парвоз мекунанд. Номи маро мешунаванд, бовар мекунед, аллакай онҳо дилашон ноором мешавад: «Чӣ гап бошад? Апам занг зад, чӣ гап? Моро таклиф мекунад, даъват мекунад?» Фоидаи ман анамин қадар, худо ба шукр. Албатта, ҳастанд нафароне дар бари ман, ки дар ҳар кори хайр маро ҳамсафар ҳастанд, дасти кӯмакашонро дароз мекунанд. Онҳо, бисёре аз онҳо ҳатто намехоҳанд номашонро гирам, лекин ман онҳоро то андозае дӯст медорам, ҳамчун фарзанди падар қабул кардагӣ ҳастам. Ба ҳама он нафарон, ба ҳама хоҳарону додарону рафиқону дӯстонам, ки дар ҳама кори хайр маро ҳамсафаранд, гуфтаниам, ки илоҳо, яги додагиашон ҳазор маротиба гашта ба хонадонашон бо файзу баракат баргардад. Бале, ин ваъдаи Худованд аст, ки бо хайр кардан моли касе кам намешавад. Дӯст, худо кунад, ки ана ҳамин нафар даст ба хайри мо зиёд шаванду тавонем то дили касеро шод гардонад. Ман аз шумо як хоҳиш дорам, баъдан боз дигар саволҳо метиҳам. Мехоҳам, ки ана ҳамон ҳолатҳое ки модар мешаведу бо чор мисраe ёки фикр кунед дар нақшеду анаҳо фарзанди худро интизоред ва ё ки чанд вақт шуд набираи худро надидаед, ҳамеро як лаҳза кам бошад, ба таври зинда ба мухлисон нишон диҳед, ки ё ки зиёде аз нафароне ки моро тамошо мекунанд, дар муҳоҷират ҳастанд, модарони худро ёд карданд ва ягон чизе аз сухани шумо, аз даҳони шумо шунаванду хурсанд бошанд. Ман ки хело зиёд фарзандонамро надидам, дилам пур аст. Албатта, боварӣ дорам, тамоми модаронам ҳамин хел ҳастанд. Мо медонем, фарзандонамон дар муҳоҷират сиҳат саломат ҳастанд, кор мекунанд, фаъолият мекунанд, лекин дили модар ҳар лаҳза мехоҳад аз аҳволи фарзандаш бохабар бошад. Ҳар лаҳза мехоҳем онҳоро бубинем. То дараҷаи онҳоро ёд кардам, ки намедонам, аз аэропорт фароям, ҳамчун як парранда парвоз карда ба наздашон равам. Худо ба шукр, ҳамааш наст. Ба фарзандоне ки дар муҳоҷират ҳастанд чӣ гуфтанӣ ҳастам? Писаронам, духтаронам, азизони дилу дидаи ман, илтимос, дар муҳоҷират саракотонро пас карда, оромона, хушрӯ бо тамкин гардед, зеро ки падару модар дар ҷои аввал аст. Онҳо шуморо дар ватан интизоранд. Ҳар як сухани ноҷо ё ягон амали ноҷо метавонад ҳам шуморо, ҳам падару модаратонро хело ҳам ғамгин кунад. Илоҳо ки агар ки нағзу дуруст гаштеду ҳама корҳоятон хуб бошад, аз корҳои хуби шумо, аз амалҳои неки шумо падару модар, чӣ хеле ки мегӯянд, фарзанди хуб боғи падар. Барои ҳамин ин насиҳати модаронаи ман аст: хафа нашавед, дар шаҳри мардум тинҷ гардед, ором гардед, ки дили мо модарон доимо дар ҷояш бошад. Ҳамаатонро дӯст медорам. Дар муҳоҷират бениҳоят зиёд подписчикон дорам, ки ҳар вақт ба ман менависанд. Шеърҳое ки дар бораи модару дар бораи писар менависам, онҳо ҳамаашонро ба ман замзама карда гап мезананд. Маълум аст, ки онҳо ҳам бениҳоят падару модарашонро пазмон шуданд. Илоҳо ягон муҳоҷири, на танҳо тоҷикро, ягон муҳоҷири рӯи дунёро дар пояшон хор нахалад. Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад. Бениҳоят дӯстатон медорам, азизони дили ман. Апай Назокат, ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки баҳри ана ҳамин бародарони ғариби ман, ки зиёд ман эҳтиромашон дорам, як нақше офаред ба хотири ана ҳамин бародарони ғариб, чун шумо он қадар нақши ана ҳамин модарро зебо меофаред, ки ман ҳар дар нақше ки шумо тамошо мекунам, ҳатман гиря мекунам. Ташаккури зиёд. Алло, ҷони модар, қурбони овозат. Шукр, бачам, мо созем. Бачаҷон, суми ту ба ман лозим нест. Худат хушрӯ, соз, тинҷ, ҳамаш нағз. Хӯрок хӯрдӣ, бачам? Либоси гарм пӯшидӣ? Аз хона баромадан дуои нек гирифтӣ? Бачаҷон, ягон тинат ба мо лозим нест. Асос худат саломат бошӣ. Фикри модаратро ҳам кун, бачам. Дар хона туро падару модар интизор аст. Қурбони модар, албатта дуо мекунам, писарам. Ҳар як қадами шуморо ман дуо мекунам. Илоҳо дар пои шумо хор нахалад, бачам. Дуои неки ман ҳамеша бо шумо ҳамсафар аст. Қурбони номат, Худованд нигаҳбонат, ҷони модар. Зиндаву саломат бошад. Дар ҳақиқатан ин қадар таъсирбахш аст, ки одамро кас тамошо кунад, агар гиря мекунад. Модар будан худаш ин як раҳм, синаи меҳр, синаи раҳм, ҳамаш дар модар, дар вуҷуди модар ҳаст. Бале, дуруст мегӯяд. Як бор дигар хуш омадед, ин қадар суҳбати самимӣ доштем. Ҳаст ягон саволе, ки ман надода бошам, шумо хостед, ки ба ҳамон савол ҷавоб гардонед, то мухлисон бидонанд, аз ҳамон савол бохабар бошанд? Ҳамаш фикр кардам, як суҳбати самимию як суҳбати ошкорои бе ягон мамнуният буд. Хело писандам омад. Фикр мекунам, ба мухлисон ҳам писанд меояд, зеро ки ба ҳама саволҳояшон посух додем, ҳамаро ҷавоб гардондем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Хоҳарои азизам, додарои азизам, ба шумо дар корҳоятон муваффақият, ба қуллаҳои баланд бирасед. Илоҳо ки дар оянда боз аз ин ҳам зиёдаву зиёдаву зиёда гардед. Ташаккури зиёд. Вақте шумо меравед, ман аллакай зиқ шудагиам. Дар ана ҳамин роҳи сафари шумо Худованд соқу саломат раведу боз соқу саломат гашта ба мо биёед, ба ана ҳамин Тоҷикистони мо баргардеду зудтар аз пайи корҳои хайру ана ҳамон роликҳои тарбиявӣ шавед. Як бори дигар хуш омадед. Дӯстони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барнома ва як суҳбати озоду самимӣ доштем бо Назокат Ашурова. Боварӣ дорам, ки ба шумо писанд меояд. То барномаҳои дигар, Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад.